Film sağ sena toy kadr çok güzel. идея ҳанӯз барои сабти филми ҳунарии саҳв аз моҳи ноябри соли 2017 пайдо шуда буд. ҳамон замон гурӯҳи эҷодии муассисаи давлатии Хатлон Синамо барои мукаммал кардани филмномаи мазкур якмарон ба ҳам омаданд, то баҳри дӯстдорони синамо онро дар сатҳи ҳирфаӣ таҳия намоянд. Дар ин давра барои интихоби ҳунармандон дар филм муассисаи мазкур кастинг гузаронид ва аз ин озмун танҳо 2 нафар тавонист рухати ҳунарнамоӣ дар филмро пайдо намояд. зимни мусоҳиба коргардони филми мазкур баён дошт, ки кастинг бисёр ҳам шаффоф гузашт ва дар интихоби ҳунармандони ҷавон иштибоҳиам накардем, чунки онҳо дар ҷараёни сабт тавонистанд аз иҷрои нақши хеш ба хубӣ бароянд. бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрӯи муаззами миллат президенти кишвар муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон соҳаи синамо дар рушд аст ва мо имрӯз ҷавонони умуман ҷавонони тамоми самте фаъолият мекунанд дастгирӣ карда истоданд. Ин боиси хурсандиву сарфарозии мо ҷавонон аст. ва имрӯз дар доираи барномаи рушди кино барои соли 2018-2022 аз тарафи президенти кишвар қабул гардид. Дар ҳамин доираи ҳамин барнома муассисаи давлатии вилояти Хатлон Синамо таъсис ёфт. ҳамаи нафароне ки имрӯз дар муассиса фаъолият мекунанд, тамоми гурӯҳи эҷодӣ, гурӯҳи техникӣ ҳама саргарми кори хеш ҳастанд ва қариб ки қисме аз онҳо нафароне ҳастанд ки касбӣ ҳастанд ба ҳамин соҳа. қисми дигар хуб як энергияи қавӣ қатъи омаданд то ин ки сухани худшона дошта бошанд ва чизе дар соҳаи синамо карда тавонанд. ва имрӯз ана ҳамон энергияи қавӣ ҳамонҳо аст ки рӯз то рӯз як муваффақият дар муассисаи мо ба чашм расида истодааст. аз фаъолияти муассисаи давлатии Хатлон Синамо наздикии 9 моҳ сипарӣ мегардад ва дар ин марҳила тавонистанд онҳо 2 филмро таҳия намоянд. Филми сав ки ҳоло сабти он ба анҷом расидааст. Филми дигар асрори тақдир мебошад, ки дар он ҳунармандони касбии тоҷик нақшофарӣ намуданд ва дар назар аст, ки рӯзҳои наздик нахуснамоиши он тариқи телевизиони синамо пахш гардад. мо ҳолати фарзанди шуморо аз муоинаи тиббӣ гузарондем. чуноне ки муоинаи тиббӣ нишон дод, фарзанди шумо ба бемории нуқсони модарзодии дил гирифтор аст. дар айни ҳол ин гуна бемориҳоро дар хориҷи кишвар ба таври амалиёти ҷарроҳӣ табобат мекунанд. доктор, ҳеҷ имконият нест мо умеҷонро дар ҳамин ҷо табобат кунем? ҳар он чӣ ки аз дасти мо омад мо иҷро кардем. филми сав ки аз ҷониби коргардони ҷавон Зафар Муҳаббатзода таҳия шудааст, бо ҷалби ҳунармандони ҷавон ва кӯмаки соҳибкорони ватанӣ рӯи экран меояд. филм аслан аз рӯи ҳикояҳои халқии тоҷикӣ гирифта шудааст. як қиссае дар ҳикояҳои халқии тоҷикӣ вуҷуд дошт ки мо ҳамина дар кадом як рӯзнома мутолиа карда будам. ҳамин идея дар зеҳни ман ҳамин хел ҷой гирифта буд. ҳамон ҳикояе ки кӯчак буд, мо гирифтем як сценарияи мукаммали филм сохтем. ин сценария, ин ҳикоя албатта шояд ки баъзе аз он нафароне ки бисёр китоб мутолиа мекунанд, бисёр ба хондани ҳикояҳои халқии тоҷикӣ машғул ҳастанд, онҳо медонанд ин ҳикояро. ҳамкории муассисаи давлатии Хатлон Синамо бо Суғсинамо равнақ ёфта дар назар дошта шудааст, ки ба наздикии чандин филмҳои Суғсинамо дар кинотолорҳои вилояти Хатлон ба намоиш гузошта шавад. инчунин дар ҳамбастагӣ ҳар ду муассиса тасмим гирифтанд, ки филми навиро ба навор гиранд. ҳамзамон бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, муассиса аз гӯшаҳои назаррабои дор лавҳаю роликҳои тарғиботиро барои ҷалби сайёҳон ба ватанамон пайваста таҳия менамояд. бахшида ба ҷашни 27-уми солгарди истиқлолияти давлатӣ, муассисаи давлатии Хатлон Синамо тасмим дорад, ки филми мустанадеро таҳия ва пешниҳоди бинандаҳо гардонад.